Ассалому алайкум. Бале, ман дар ин бора маълумот дорам. Ман гуфтам, ки ман гуфтани зан одаморо фиреб карда ва командаи занакои урусҳо бурда гуфта, ки ҳамҷода 25,000 да мепартоем, бал мехарем, ита мекунем, ута мекунем. Қатъи мо духтаро на бал харидан дар кора дар группаи мо, на маҳсулот барои фурӯш, чизе дар кора барои худат мехарӣ. Ана вақте ки шумо медонед, ки дар ин ширкат мисол хеле чиз нест, ки ба пул звания бихарӣ, ба пул боло бирой, бо ба ҳамин фиреби ҳамин зан гирифтор шуден, рафтен группавой линияи тоҷикоро. Хулоса ин мардум тоҷико қатъи кор намекунем, гуфтиян тоҷико мошинка линияи занакои урус рафтиян, ки урусо инами дикаради полни фиребшон кардиян. На маҳсулотшон додан 25,000 28,000 вложит кардан, на бал гузарондиян дар кабинетшон. Ино аз борон гурехта ба барф ғалтиданда. Мо бо бороне мегем без тенози авро усу мешава, офтоб меброя. Барои ҳамин қатъи ҳамватанои худтон кор кунен. Мо бо шуморо фиреб кунем дар Тоҷикистон меёвем, она ки ора шумо дар ҳаёттон намеёвем.